Куйбешӣ будай, хакиҷа ҳама мардака, дута занак иштирок доранд. Мега, ду занак ҳам дар вақти дар байни мардако инҷа боя. Умеди приколист ай Куйбеш будай, орзу ҳавас карда, ки барои мо як қисса бигӯ. Умед, қиссаҳои Шермаҳмади Ёвонӣ ҳама термоядерный, хафа нашав. Вақте сухан кардӣ, мега, суханро гӯй бар он шахсе, расад бар қадри гуфторат, мазан ҳарфе бар он нокас, надорад қимати ёнро. Умеди Куйбеши хати як ҷураш дар Куйбеш разбор меши, ки ёвониён маладиё ҷош гап метиҳанд, мусафедош бо андак сергазтаранд. Э, гуфта, биё, ҳамун ёвониён нахшон гап дода метавонанд, на мусафедошон. Гуфта, акин ами ёвон мерем, любой мусафедша ёша мебинем, ман тара доказать мекунам. Ҳар душа ай Куйбеш мехезанд, Ёвонда медуранд. Мо Ёвон даромаданд, як больница дорем, пеши больница як аки Мухтор гуфтани биродар семечка мефурӯшад. Меам пеши ҳамун семечка фурӯш. «Мебахши, бобиҷон», гуфта, «салом алейкум, мо ай Куйбешем, мо Умед додамрем, ин Ҷамшед». Ман ҳаме биродар дар Куйбеш разбор кардам, ки мардуми Ёвон ҳам пир, ҳам бардошт гапдонай. 50 суметунда, боби, ҳаме Ҷаъфари ҷурӣ маре як сих намекунӣ? Гуфтаи, мо мусфадои Ёвон барои 50 сум рисковать намекунем, 100 сумте, якборги ҳар ду сих кунам, гапотон дар дил намон.